Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Имрӯз 8 майи соли 2023 ва пешкаши шумо 9 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо. Нархҳо ҳамагӣ аз 60 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Ду хонага дар 65 микрорайон дар гипраземи шаҳри Душанбе, инчунин ҳавлии фурӯшӣ ки таъмир дорад бо нархи 140 000 сомонӣ, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ва ҳавлии фурӯшӣ дар наздикии Сиёмамол ва Саховати шаҳри Душанбе. Хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия ҳаст дар ҳамин рӯза Навормон ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман Навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наборҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. чӣ масъалае бошад, танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи заминии фурӯшӣ дар наздикии Варзоб ГЭС, дӯстони азиз, 1 километр аз раҳи Калон то участкае мебошад. дар ноҳияи Варзоб дохил аст. Варзоб ГЭС ба Кавул мебошад, дӯстони азиз. 4 сотиқ замин мебошад ва нархаш 60 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, дӯстони гиромӣ. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. чӣ хеле ки гуфтем, ноҳияи Варзоб, наздикии Варзоб ГЭС, 1 километр аз раҳи Калон то хонаи заминия мебошад. дар Бакабул ҷойгир аст. марҳамат. хонаи ҳавлигӣ аз маркази Варзоб боло, воқеъ дар деҳаи Гули Майда. хона дар гирду атрофи дачаҳо қарор дорад. шахсоне ба дача табдил доданӣ ҳастанд. хона имкониятҳои хуб дорад. 7 сотиқ замин, бинои дуошонага, 6 дар хонаи карони зебо навастройка. дар ҳавлӣ об ҳаст ва боз ба дарё наздик мебошад. боду ҳавои тоза ва форам. боғи хона дорои зиёда аз 120 дарахт, тамоми намуди мева ҳаст, дӯстони азиз. бениҳоят дарахти мевадиҳандаш зиёд, 120 дарахт. мактаб дар наздикии хона ҳамагӣ 30 метр дуртар. гунгоҳи тиббӣ низ дар наздикии хона қарор аст. нархи ҳавлӣ бошад $46 000. инчунин хонаи ҳавлигӣ ба хона дар маркази шаҳри Душанбе иваз мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳои WhatsApp рақамҳо мебошанд ки охирашон 1318. дӯстони азиз, марҳамат. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва боз хотиррасон мекунем ки нархи ҳавлӣ боз маслиҳатам мешавад, яъне савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. марҳамат. дӯстони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем ки ҳамаи хариду фурӯш дар канали Dom TJ танҳо бо қурби давлатӣ, яъне бо қурби сомонӣ гузаронида мешавад. доллар ва рубл танҳо барои фаҳмидани шумо. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем рӯ ба рӯи остановкаи Ҳаловат, 65 микрорайон мебошад. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. доми навастройка, будшидаи дом, ремонти косметическиш мекунӣ, медирои зиндагӣ мекунӣ. сими светож, монтаж кардагия, шкатур, стяжкаи полшам ҳамаш кардагия, дӯстони азиз. перегородкошам кардагӣ. якхонага ба духонага табдил додагиянд. бо масоҳати 54 метри квадратӣ мебошад. хона дар 11 ошёнаи бинои 16 ошёнага ҷойгир аст. нархаш бошад 330 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед, дӯстони гиромӣ. боз хотиррасон мекунем ки хона срочно фурӯхта мешавад. ҳоҷатхона ва ҳамомаш алоҳида мебошад. 2 треза дорад, як қадди раҳантрезош, залош 6.5 ба 3.2, дуюм хонаш 5 ба 2.80, кухниш 2.30 ба 2.80. аввал кухнише, баъд хонаш мешавад, дӯстони азиз. дигариш залай. марҳамат, тамошобинони гиромӣ, боз хотиррасон мекунем шкатуру, стяжкаи полуш ҳамаш кардагӣ, монтажи барқшам ҳамаш кардагӣ мебошад. медорен, косметический ремонт мекунен, тамом. аллакай зиндагиро шурӯъ мекунед. марҳамат. ва дӯстони гиромӣ, наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо ускорид карда дар набор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед,
ба ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамаашонро рӯй мекунанд. Дар ҳамон наворҳо боз соҳиби хона худашон боз хубтар фаҳмондагиянд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат тарафи байнал, беморхона, садик, мактаб, ҷамоат, стадион, аз ҳамаи ҳамин чизҳо то хонае тақрибан 5 минута раҳай. масҷид рӯ ба рӯи хонадай. хона таъмир дорад, ҳам беруни хонада, ҳам даруни хонада обай мато задагиянд. гирди ҳавли ба пуррагӣ маҳкам мебошад. ошхона ҳамаш замонавӣ 12 сотиқ замин аст. 3 дар хона, коридор, ошхона, ҳамом ҳамаш ҳаст. дӯстони гиромӣ, таъмир дорад. боз битони хонаҳо рехтагиянд, яъне фундаменти ду дар хонаам рехтагӣ ҳастанд. нархи хона бошад 450 000 сомонӣ. ҳуҷҷатҳои хона қоидавӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабус. 3 сотиқ замин ва 2 дар хона мебошад. дар даруни хона душ дорад. гирди ҳавлӣ маҳкам. нархаш бошад ҳамагӣ 140 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% дар номи хидма мегӯяд соҳиби хона. техпаспорт, яъне шиносномаи техникӣ чӣ хеле ки суратша дидед ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз, аз номи каналмон чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед, муроҷиат кунед. рақамҳошон дар рӯи экран. рақамҳои Россия ватсап доранд. хайдори конкретни агар бошад арзонуш мекунем, мегӯяд соҳиби хона. ва чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад. бо ин нарх хона хайдорӣ мекунеду медароеду зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз, марҳамат. чӣ саволе ки доред ба рақамҳои соҳиби хона пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон карданд. мо ускорид карда дар навор мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорение ба пуррагӣ тамошо кунед, ба рақамҳои ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута. 5 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад. об ва барқ ҳама вақта. нархи ҳавлӣ бошад 45 000 $. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран. нархи хона боз муомилаам дорад. рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран. имо ватсап доранд. дӯстони азиз, 491 000 сомонӣ мешавад. боз чӣ хеле ки гуфтем, муомила дорад. ҳавлӣ таъмир дорад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара дар маҳаллаи 15 қарор дорад, яъне 15 микрорайон. 4 дар хона, дару тирезазадагӣ, шкатур кардагӣ тамом. гирди ҳавлӣ бо симемблок маҳкам мебошад. 6 сотиқ замин. нархи ҳавлӣ бошад 250 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап дорам. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 65 микрорайон тарафи Зебушка, ноҳияи Фирдавсӣ мебошад. дӯстони азиз, наздикии Сиёмамол ва бозори Саховат. ҳавлӣ 2 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. дар умум 115 метри квадратӣ мешавад бинош ва нархаш бошад 709 000 сомонӣ, 65 000 $. боз савдо мешавад барои хайдорҳои аниқ. чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад, таъмирашам хуб аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон занг занед, пурсон шавед дӯстони гиромӣ. марҳамат. ва боз қайд мекунем ки ҳавлӣ дар минтақаи хуб ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, садикҳо, бозор ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии ҳавлӣ ҳастанд. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. хона таъмир дорад, медароеду зиндагӣ мекунед. ва ин ҳавлия мо сиёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед. ва соҳиби ин ҳавлӣ боз дигар ҳавлӣ доранд. ман ҳамин ҳавлӣ мебошад дар Федератсияи Россия ҷойгир аст. Подмосковье, Чеховский район. 5 сотиқ замин ва 3 дар хона дорад. дӯстони гиромӣ,
бениҳоят як ҳавлии хуб мебошад. хонаи навсохта бо газоблок иборат аз 5 сотиқ замини ижс, яъне прописка карда мешавад. 3 ҳуҷра, санузел, коридори калон ва кухня, дарвоза бо пульт кушода мешавад. дар Подмосковья ҷойгир аст, Чеховский район, поёнтар аз ФМС Сахарова, наздикии мактаб, садик, мағоза. ҳамсояҳо тоҷик, қазоқ, молдаван ва рус мебошад. ҳам фурӯшӣ мебошад дӯстони азиз, ҳам алиш мешавад ба квартира то 6 ошона. Новостройка бошад дар маркази шаҳри Душанбе. бо ҳамин гуна хона ҳавлӣ алиш мешавад. дар худи хона об ва барқ ҳаст, 15 киловатта, отопление протерм плюс тёплый пол ҳам дорад, канализатсия аз кольца, газ пушти варота овардагӣ, хонада гузарондан дар кор. тамом дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ $98,000. рақамо барои тамос дар рӯи экран. аз номи каналмон чун ҳар вақта занг занед пурсо шавед. рақамои Россия WhatsApp доранд дӯстони гиромӣ. марҳамат. ва ин ҳавлиам мо сёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. дар ҳамон сёмка мо наворҳои ки соҳиби хона ба мо равон кардагианд мондагием. ман салгаша дар комментария видео мемонам. ҳатман даромада тамошо кунед дӯстони азиз. ва чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона оиди ҳар як ҳамин хона пурсо шавед. марҳамат. ҳар ду хона срочно фурӯхта мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ, ҷамоати деҳотӣ ба номи Қадриддин Ғиёсов, деҳаи Коминтерн мебошад. 8 сотиқ замин ва 6 дар хона, ошхона, кладовка, баня, кухни ва ҳоҷатхона дорад. таъмираш миёна. масҷид ҳамагӣ 30 метр аз хона масофа дорад. мағоза, мактаб ва барқ ва об доимӣ мебошад. нархи ҳавлӣ $360,000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамо барои тамос дар рӯи экран. танҳо имо ва WhatsApp хати занг бизанед. хоҳиш мекунад соҳиби хона. аз номи каналмон чун ҳар вақта занг занед пурсо шавед дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 3000 нависед ё ин ки ассалому алайкум нависед. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб медиҳем. барои реклама ба рақами 927 145515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. чӣ масъалае ки бошад, танҳо фақат дар WhatsApp муроҷиат кунед дӯстони азиз. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.